антибиотикҳо аслан таъсири манфии худро агар ба организми инсон зарар расонад яъне ки хусусияти аллергикӣ ба организм таъсир шавад шуданаш мумкин ки аллергисикаи реаксия нимедлинава иамедлинава типа мегун агар ки антибиотикҳо шуданаш мумкин ки дарҳол ҳангоми ворид намудани ё ин ки варакҳои хунгард ёин ки ба вориди мушак روان کردن در حال ریاکتسی آلرژیکی به وجود آمدنش ممکن است. لیکن بعضان وقت شدنش ممکن که در مدتی 6 ساعت، 7 ساعت، 12 ساعت تاثیر منفی خود رو پیدا کردنش ممکن نه، نه، بیوتیک انتیبیوتیکو مخصوص خود کلمه انتیبیوتیکو انتی این از کلمه یونانی گرفته شده انتی مقابل биотик ҳаёт маводҳои доруворие ки зидди микроорганизмҳо истифода бурда мешаванд антибиотикҳо ду навъ мешаванд антибиотикҳои табиӣ мешаванд антибиотикҳои синтетики сунъӣ мешаванд антибиотикҳои табиӣ ин аз маводҳои худи микроорганизмҳо гирифта шуда муқобили онҳо дорувориҳо тайёр карда мешаванд ва антибиотикҳое ҳастанд ки хусусияти баъзе гиёҳҳое ҳаст ки аз таъсири зидди микробӣ доранд ва синтетикӣ гуфта маводҳои дорувори ки антибиотикҳо ба ном бурда мешаванд ки онҳо тарзи ба таври химияви синтетикӣ тар намуда истифода бурда мешавад бале ҷойҳои дурустӣ дорад худи номунтазам ва дар меъёрҳои муқаррарношуда агар мо антибиотикҳоро истифода барем худи антибиотикҳоро муддати дароз истифода барем ду се намуд антибиотикҳоро истифода барем дар организм як бемори ба номи дисбактериоз пайдо шуданаш мумкин киам дар худи рудаҳои инсон микрофлора мегу микроорганизмҳое ҳастанд ки ба мо барои ҳазми хӯрок барои ҳолати иммуни статуси мо мегун ёри лозима мерасонанд ҳангоми номунтазам истифода бурдани аксаре антибиотикҳо аз меъёр зиёд истифода бурданашон ва якчанд намуди антибиотикҳоро истифода бурдан ҳамин беморӣ ба вуҷуд омаданаш мумкин албатта чӣ тавре ки пештар қайд намудем агар антибиотикҳо аллергическая реаксия мг ба забони русӣ нимедлина ва типа агар ҳамин хел аллергия ба вуҷуд ояду то анафилактичски шок шуда касал ба фавт оварда расониданаш мумкин аст давомнуки истифодаи маводҳои дорувории антибиотикҳо вобаста дорад ба худи бемориҳо худи намуди бемориҳо ва дараҷаи вазнинии беморӣ ҳолатҳое ҳаст ки ба миқдори пан рӯз ҳафт рӯз даҳ рӯз то чрда рӯз ҳаст бемори ки масалан гем бемории сил бошад агар муддатҳои тӯлонии онҳо маводҳои дорувори зидди сили мехӯранд онҳо низ маводҳои антибиотико ба ҳисоб рафта мешаванд дуру дароз истифода бурдан мумкин аст танҳо бо тавсияи табибмтаибеҳтараш не ҳамчун профилактика якчанд намуди пешгирии тарзи ҳаёти солим астгузаронидани машқҳои пагоҳи рӯзи дигар дигар ҳолатҳое ҳаст ки ҳолати иммуни организмро боло мекунад ва худи организм муқобили аксари микроорганизмҳо худашро муҳофизат менамояд истифода бурдани дорувориҳои антибактериали ҳамчун профилактикӣ на он қадар тавсиядодашаад истиодаи нодурусти антибиотикҳо ба устувории микроорганизмҳо оварда расониданаш мумкин яъне ки а як антибиотикро номунтазам нодуруст дар меъёри кам ёки нодуруст истифода мебаранд ёки дар вақти муайяншуда истифода намебаранд ҳамин микроорганизмҳо муқобили онҳо устуворӣ пайдо намуда таъсири худро намерасонанд дорувориҳо бад бемори бараъло авҷ гирифта рафтаннаш мумкин аст ва дар айни ҳол табибон зарур мешаванд ки боз ҳам пурзуртар намоянд дорувориҳои пурзуртарро тавсия диҳанд ки мақсад беморон шифо ёбанд